Сафир, нархи билети парвозҳо ба Тоҷикистон 23-24 ҳазор рубл аст. Сафири Тоҷикистон дар Москав баъд аз анҷоми ду парвози ғайринақшавӣ аз Москаву Қазон ба Душанбе нархи расмии билетҳоро барои парвози чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон эълон кард. Имомуддин Сатторӣ 28 июн дар суҳбати телефонӣ бо Радиои Озодӣ гуфт, ки феълан қимати билетҳо аз 23 то 24 ҳазор рубли русӣ аст ва дар муқоиса ба нархи пешинаи парвозҳо чандон гарон нест. Ин дар ҳолест, ки бархе аз муҳоҷирони тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ қимати билетҳоро аз 24 ҳазор рубл гаронтар гуфтанд. Ман чунин овозаҳоро хондам, ки гӯё нархи билети бозгашт ба Тоҷикистон ин шабу рӯз 40-50 ҳазор рубл аст. Дар асл ин тавр нест, 23-24 ҳазор рубл аст, шарҳ дод Сафир. ӯ айни замон гуфт, ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон шаҳрвандони Русияро мебаранд ва шумори онҳо чандон зиёд нест ва ба нархи билет низ таъсир мерасонад. Бояд ширкатҳо харҷи худро пӯшонанд, ҳаққи коргаронро пардохт кунанд. Вақте парвозҳои маъмулӣ шуд, нарх ба мисли пешина мешавад. Як шикояти дигари муҳоҷирон аз он аст, ки мақомот аз қабл нархи билетҳоро ошкор накарданд ва онҳоро дар ҳолати номуайянӣ гузоштанд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон эълон кард, ки то 14 июл бо 8 парвози ғайринақшавӣ аз Москаву Санкт-Петербург, Екатеринбург ва Новосибирску Қазон даҳҳо нафарро ба ватан бармегардонанд. Парвозҳои чартерӣ аз тарафи ҳавопаймоҳои ширкати Somon Air ва Tojik Air анҷом мешавад. ҳавопаймоҳо аз Душанбе ба Русия рафта ҳангоми бозгашт шаҳрвандонро меорад, вале шаҳрвандони Тоҷикистонро ба Русия намебаранд. То ин дам ду парвози чартерӣ аз Москаву Қазон ба Душанбе анҷом шудааст. Парвозҳо барои рӯзҳои оянда чунин аст: 30 июни 2020 Душанбе Новосибирск Душанбе ширкати Somon Air, 1 июли 2020 Душанбе Москав Душанбе ширкати Somon Air, 6 июли 2020 Душанбе Санкт-Петербург Душанбе ширкати Somon Air, 7 июли 2020 Душанбе Екатеринбург Душанбе ширкати Tojik Air, 13 июли 2020 Душанбе Москав Душанбе ширкати Tojik Air, 14 июли 2020 Душанбе Москав Душанбе ширкати Somon Air. Мақомот мегӯянд, ҳангоми баргардондан бештар ба беморону занон ва кӯдакон, пиронсолон, донишҷӯён ва шахсоне ки ба сафари хидмат ба Русия рафта буданд, бартарӣ дода мешавад. ҳанӯз замони аз саргирии парвозҳои доимӣ дақиқ нест. Тоҷикистон аз 1 июл барои парвозҳои байналмилалӣ ба Ӯзбекистону Иморати Муттаҳидаи Араб иҷоза додааст. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, феълан масъалаи барқарор намудани парвозҳои доимӣ ба Русияву Туркия ва Чин ва баръакс мавриди баррасӣ қарор дорад. нархи ҳозирае ки ҳаст банарим 23-24 ҳазор рубл аз нархҳое ки анвақт буд он қадар зиёд қимат нест. он чизе ки овозаҳое ки ман хондам ки гӯё 40 ҳазор 50 ҳазор рубл он чизо нест. нархҳо 23 ҳазор аст, 22-23 то 24 ҳазор рубл аст. албатта баъде ки ҳамон хатсайрҳо ки боз шудан аз ду тараф ки шаҳрвандон рафту омад карданд, албатта нархҳо ба сар нархҳо пешина мерасад. мана аз ин тараф мо меорем ба шаҳрвандоя, леки теъдодашон он қадар зиёд нест. он рӯйхатҳои шаҳрвандои Россия ки бояд ба Тоҷикистон, ба Москва, ба Русия биёянд, онро дар рӯйхати сафорати Россия дар Душанбе. албатта онро теъдодшон зиёд нест.